бародаро, дина ма бега ҳамин чира гуфтум мегумо на самом деле даҳамаи шаҳрҳои Россия ҳамхелӣ рафтаистай. Прописка надошта боша, ягон чи надошта боша, эҳтиёт кунӣ ки ба боҳунаи прописка ё ки исусу мебаранд тунам хе мере. Як ҳафта пеш як врачкара қабидагӣ будан. Мара гуфтанд ки дар Красни Село маҳкама барои прописка задем то Красни Селоро буромадем, фамилияш нест, ису нест, усу нест. Инами саҳар бародар ай шаҳри Перм номерош ҳаст, я номеро як калазарди дига буда, вай хизмат мекарда на самом деле. Занг мезаданд, гуфтанд зинда ҳай, қатъи мо ҳай, чӣ гузаштесем, машқ кардестем. Барои ҳамо эҳтиёт кунӣ ки вай на паспорт дошт, на гражданин буд, на ягон чи ай райони Панҷай. хутона эҳтиёт кунӣ, ҳамин надори прописка, документ надори, аз он ҷумла хидам набурӯи, вообще берун набурӯи. ки як ҳафта ду ҳафта тоқат кунӣ ки бахту гарини баъд рафтеса. Имина ҳамин мардуми химона бурдестиянд. Салом алейкум ahli guruh бачаҳо ҷон, бо як хабари дига ин ҳамин бачаҳо бедаракана бурдаи содияншу ҳамитари гапҳо ҳан да ҳама сайдо партове ба ҷо шаванд, чикор менанд, дар дӯст нағалтанд ки мегиранд мебаранд шу. ин ҳамин бачаҳо дилёв намешан ҳамин гапа открита биган. барои вай бачаҳо партове сайдои ҳамшаҳриёту хештавор ҳама ҳамин сайдо да партове ки наброянд ки ин ҳамин гапи ҳамин суханои ҳамун бачаҳоанд. эҳтиёт кунед бачаҳои ҷон, дар ҳар ҷое боше худо нигаҳбонту боша. дар ҳама сайдо партове. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи бачаҳои ҳама хулоса хубем ки ин як бародари дигам пеши мо омада будан. ин бачаи ки дар квартира зиндагӣ мекунем, хитая мо ҳамсирш буда. гуфт ки динам гуфт, додари манам гуфт, бурдагиам гуфт. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи бачаҳои ҳама хулоса хубем ки ин як бародари дигам пеши мо омада будан. ин бачаи ки дар квартира зиндагӣ мекунем, хитая мо ҳамсирш буда. гуфт ки динам гуфт, додари манам гуфт, бурдагиам гуфт. Местоположение айгужои пафтаго 630 километр тарафи, короче, ҳаму ки Брянска, куҷо ҳаму сонда, Брянск не, Смоленск, куҷо гуфт, короче, лаби остров, вай ҳамуро гуфт неки насанда. Лаби я озеро айго. Вай гуфт ки ҳамуна мезананд, короче, бургиар мона. Одам чи хеле додаш кофирӣ омада. Қатъи ҳам, ма гуфтам ма бени дачи намерам, ӯ рез рафтеса усу. Ман гуфтам биги бам девонаи чи шумо. Короче, ҳам хеле дар ташвиш дар муд хак таваккал ба зоти Аллоҳ. Вай мега документ пакумент ҳамон чи дошта. ҳамун бозорда кор мекарда, короче, ҳамҷо мебардоранш, короче, мебаран мера. мегӯм чӣ ка боше, субҳаналлоҳ, ига хеле хабаро. мегӯм фақат ҳамаша буру ҷанг пеш кеси бошанд. ин маро бача гуфт, мо фикр кардам ки шӯхӣ кардешен, ягон просто ҳамхале гудош, ягон дави документай гирифта бурди аз чиз. ма гуфтам территорият наздиктара ка, дур не.